дар забони англиси 26 ҳарф бошад, овоз бошад 2-3 маротиба зиёд. дар дарси сеюм гуфта будем ки дар 4 қоида 4 намуд овоз мешавад. дарси имрӯза бошад хондани ҳарфҳои пайвастшуда. вақте ки 2 ҳарф пайваст мешавад, аллакай дигар овоз метиҳад. ҳарфи a ва I-ро дар якҷоягӣ мехонем a. мисол rain. ҳарфи a ва y-ро ҳам a мехонем. мисол day. ҳарфи e ва w-ро u мехонем дар якҷоягӣ. new. ҳарфи o ва I дар якҷоягӣ мешавад oy. point. ҳарфи o ва y ҳам oy мехонем дар якҷоягӣ. boy. ҳарфи a, I ва r дар якҷоягӣ air мехонем. ду ҳарфи e ва r дар якҷоягӣ ear. engineer. a ва l дар якҷоягӣ ои дароз. shock. all. w ва a-ро дар якҷоягӣ wo мехонем. want. ҳарфи e ва a дар якҷоягӣ мешавад e. ду ҳарфи e дар якҷоягӣ мешавад e дароз. meet. o ва u дар якҷоягӣ ow. o ва w ҳам дар якҷоягӣ hour. o, u ва r дар якҷоягӣ hour. ду ҳарфи o, u пеш аз k ва d. book. ду ҳарфи o дар дигар вақт уи дароз. гоҳ вақт ду ҳарфи o ва r дар якҷоягӣ ой дароз. ҳарфи w, a, r дар якҷоягӣ мехонем war. w, o, r дар якҷоягӣ war. I, g, h дар якҷоягӣ I мехонем. дарсҳои оянда мураккабтар мешаванд. агар ягон савол ба пеш ояд, дар комментария нависед, мо ҳатман ҷавоб медиҳем. агар дарс маъқул шуд, ба канал обуна шавед. то дарси навбатӣ.